ҳазорҳо шаҳрванди ҷумҳурии чех дар шаҳри Прага бо талаби истеъфои президент Милош Земан ба хиёбонҳо баромаданд. эътирозгарон мегӯянд, президенти чехро барои дидгоҳҳои рӯ ба Русияаш қабул надоранд. эътирози рӯзи 29 апрел дар майдони Ваславе, маркази Прага, дар вокуниш ба натиҷаҳои таҳқиқоти ахири мақомоти чех барпо шуд, ки гуфтанд, дар таркиши анбори силоҳе дар соли 2014 ҷосусони рус даст доштанд. дар вокуниш ба ин таҳқиқот ҷумҳурии чех дипломатҳои русро бо иттиҳоми ин ки ҷосус ҳастанд аз хокаш берун кард ва Русия ҳам баъди ин дар иқдоми ҷавобӣ дипломатҳои чехро аз кишвар хориҷ намуд. мақоми Земан бештар ташрифоте аст ва эътирози мардум аз он ҷо буд, ки баъди 8 рӯзи эълони натиҷаҳои тафтишот рӯзи 25 апрел гуфт, дар заминаи сабабҳои таркиши анбори силоҳ дар шаҳраки Врбетице шарқи Чех дар асл на як балки ду фарзия вуҷуд дорад. ӯ гуфт, як фарзия ин аст, ки таркиш дар натиҷаи инфиҷори анҷомдодаи ҷосусони рус рух додааст ва фарзияи дуюм ин аст, ки ҳифзу нигаҳдории нодурусти силоҳ сабаби аслии таркиш шудааст. бенҷамин Ролл, раиси гурӯҳи миллионлаҳза барои демократия, ки 10 000 нафарро ба хиёбонҳо баровард, гуфт, Земан айни замон афсонаеро ба забон меорад, ки дар матбуоти таблиғотии Русия садо медиҳад. мо бояд бори дигар ба тамоилҳои президент Земан ба сӯи Русия кушоду рӯшан набигӯем. эътирозгарон талаб карданд, ки Сенат Земанро дар хиёнат айбдор кунад. Словакия, Румыния ва кишварҳои назди Балтика инчунин ба нишони ҳамраҳӣ бо ҷумҳурии чех дипломатҳои русро аз кишвар берун карданд. Булғористон сатҳи иттиҳомотро боз ҳам болотар бурда, Русияро дар ташкили чандин таркиш дар анборҳои силоҳ ва муассисаҳои низомӣ дар давоми 10 соли гузашта айбдор кард. София инчунин Русияро дар талоши куштори як тоҷири силоҳ ва ду шаҳрванди дигари Булғористон айбдор намуд. Русия аз оғоз даст доштанаш дар ин ҳама ҳодисаҳоро рад кардааст.